باه باه به هدولی باه باه ассалому алайкум ака. Салом алейкум, хуш омадед. ҳамин бародар кадом таоми раҳм باه кард? باه ба сидқи дил хӯрдеса, ба эҳсосот хӯрдеса, чӣ таом оша? باه باه ин маҳсулоти тестайёри биф бургери фирдавсӣ аст. Чизбургер ном дорад. باه باه дар сатҳи олӣ тайёр шудагӣ аст. саломат бошед. мумкинам ҳам якта фармоиш диҳам ранги якам якта биёрам. Якта дигар аз ҳамин саломат таоми бошед, махсус. саломат бошед. باه باه раҳмат, раҳмат, раҳмат. чӣ қадар асл зебо метовад. باه باه бисмиллаҳи раҳмони раҳим. باه باه дар асл ҳақиқатан ба мазза будааст. ба мазза аст, аммо нархаш аз ин ба маззатар. чанд пул будааст? 500 сомон. чанд сомонӣ? 500 сомон. باه باه 500 сомонӣ. мо тахфиф ҳам дорем. ҳар боре ки шумо баҳ мегӯед 10 сомонӣ кам باه мешавад. باه 10 сомон кам мешавад? бале. باه باه баҳ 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 باه باه баҳ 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 باه باه баҳ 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 باه باه баҳ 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 باه باه баҳ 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 باه باه